салому алейкум ҳамдиёрани азиз. Имрӯз 15 марти соли 2024 мебошад. Қарор дорам дар яке аз фурӯшгоҳҳои марказӣ ва омадам ангури Red Globe-ро дида. Мана бинед, Red Globe хушашро мебурам, шумо тамошо кунед. баъд ин ангура бинед, калон бозоргир ва ниҳоят қимат 75 сомонӣ. Мана айн ангур мо ниҳолашро доштем, фурӯхтем. Кадоме ки аз ин ниҳоло ангур кунад, бениҳоят ангурҳои хуб мекунад. мебинед, ҳар як донаи ин намедонам 20 олу борин калон. Мана ҳамдиёрани азиз, ин буд Red Globe. нархаш 75 сомонӣ. ин овардиан, инро аз Перу овардаги ҳастам ба гумонам. Перу бошад, ПВР Перу бошад, ПВР Агрош Перу бошад. ПВР Агро. ана ҳамдиёрани азиз, ангурҳои беҳтарин бозоргиру бозоргузару пул мешудаги ана ҳамино мебошад.